Дар оғози боз як ҳафтаи нави корӣ ба шумо, бинандагони азиз, аз дафтари марказии Радиои Озодӣ дуруд мефиристем. Имрӯз 3 ноябр дар барномаи Ахбори Озодӣ ин мавзӯъҳоро баррасӣ хоҳем кард. Бар асари заминларзаи маргбор дар шимоли Афғонистон дасти кам 20 нафар ба ҳалокат расид. Таконҳои заминро дар Тоҷикистон низ эҳсос карданд. Лестница қати фуромадем, як ним соат дар берун истодем, қариб як соат. Баъд тамом боомадем, хай дигар хоб намебарам. Се созмони мухолифи ҳукумати Тоҷикистон аз раиси ҷумҳури Амрико дархост намуданд, ки зимни дидор бо Эмомалӣ Раҳмон дар Иёлоти Муттаҳида бо ӯ масъалаи маҳбусони сиёсиро дар миён гузорад. Ва оё лимит ҳам хариду фурӯш мешавад? Сокинони як деҳаи канори Душанбе мегӯянд, бархи онҳо ба корхонаҳои гирду атроф тақдим мегардад. Додан ҳамагӣ 25 минут. Ҳам 25 минут додан, ҳам қати халосид, ине бегаба додан. Аммо оғоз мекунем аз хабари барканории Аваз Назарзода, додситони вилояти Хатлон, бо иттиҳоми кирдоре, ки шаъну шарафи корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқро паст мезанад. Ӯ аз мансаб озод ва аз мақомоти прокуратура ронда шудааст. Дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон имрӯз риоя накардани санадҳои меъёриву ҳуқуқии соҳавиро аз далелҳои дигари тасмим донист. Тафсилот феълан дастрас нест ва маълум нест, ки Назарзода бо чӣ кор ё рафтори шаъну эътибори мақомоти ҳифзи ҳуқуқро дар Тоҷикистон пас задааст, вале дар гузашта баъди ин гуна тасмимҳо чанд додрас барои ришвахорӣ ба додгоҳ кашида шуда ҷазо гирифтанд. Аваз Назарзода дар моҳи январи соли 2024 додситони вилояти Хатлон таъин шуда буд. Аз он пеш дар мақоми додситони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон кор кардааст. Рӯзи 3 ноябр ҳамчунин додситонҳои вилоятҳои мухтори кӯҳистони Бадахшон, Суғд ва шаҳру навоҳии Хоруғ, Хуросон, Балҷувон, шаҳри Туз, Зафаробод, Спитамен, Деваштич, Рашт, Файзобод ва додситони ҳарбии минтақаи Рашт ҳам иваз шуданд. Бо қарорҳои ҳукумат раиси Оҷонси меҳнат ва шуғли аҳолӣ низ барканор шуда, муовини вазири энергетика, ду муовини хадамоти алоқа ва ректорони чанд донишгоҳ нав гардиданд. Заминларзаи нерӯманд дар шимоли Афғонистон ҳаёти камаш 20 нафарро аз байн бурда, беш аз 300 каси дигарро захмӣ намуд. Пажӯҳишгоҳи зилзиласанҷии Амрико иброз доштааст, ки нерӯи такони замин дар умқи 17 километр қарор дошта, ба 6,3 дараҷа баробар будааст. Ба қавли ҳамин пажӯҳишгоҳ, маркази заминларза дар наздикиҳои шаҳри Мазори Шариф, маркази маъмурии вилояти шимолии Балх аст. Дар вилояти Самангони ҳам марз бо устони Балх ҳам талафоти ҷониву молӣ ба қайд гирифта шудааст. Ҳамкорам Каё Марсиято бо тафсилоти бештар. Сокинони деҳоти вилояти Самангон дар шимоли Афғонистон субҳи душанбе талош доштанд, ки бо белу каланд ҳамсояҳои худро аз зери вайронаҳо наҷот диҳанд. Зилзила аҳолӣ соати 1 баҷа шурӯъ шуда буд. Бисёр такони шадид дод, ки ҳатто мо дарвозаро воз карда натонистем. Се пера ҳамин қулфаки дарвозаро ки воз мекардем, моро гирифт у тараф андохт. Дига ҳудуди як 15 сония хуб такони шадид дод. Дига баромадем, ки берун хок аст, чанг аст, ҳеҷ маълум намешуд. Як волидаи мо инҷа зери чӯбу дастак шуда буд, дига як биёдари мо зер монда буд. Ба кӯмаки ҳами аҳоли қария, ҷавонои ҳами шаҳр, мантиқаи мо ҳамуро наҷот додем. Фазли Худо, дар шафохона ҳастанд. ینگی اونا در داخل خانه بود، آره کشیدم و یک نفری ما گم است. خیلی پالیدم، نیافتم. باز سعی کردیم، در زیر خانه مانده بیچاره و شهید شده بود. تازه عروسی هم کرده بود. سخنگوی وزارت بهداشت حکومت طالبان افغانستان به خبرنگاران گفت که بر اثر زلزله صبح دوشنبه در ولایت‌های بلخ و سمنگان کمش 20 نفر به هلاکت رسیده، بیش از 320 کسی دیگر جراحت برداشتند. خبرنگار فرانس پرس در مزار شریف، مرکز مأموری ولایت بلخ افغانستان، میگوید زلزله برابر با 6.3 درجه ساکنان شهر را به دهشت آورد و بسیاری ها به کوچه برآمدند. مسجد کبودی مزار شریف که در عصر 15 بنیاد شده است زیان دید. پاره های بینای مسجد و مناره هایش فرو ریختند. در گذشته مخابرات ضعیف و دشواری روا در منطقه های کوهی افغانستان عملیات نجات قربانی ها را دشوار کرده بود. ماه август имсол дар натиҷаи зилзилаи қавӣ дар шарқи Афғонистон камаш 220 нафар ҷон бохтанд. Дар баробари Афғонистон заминларза дар нимашаби гузашта дар Тоҷикистон ҳам сабт шуда сокинонро дар ҳолати изтироб қарор дод. Воҳимаву таҳлука бошандагони зиёдеро аз баландошёнаҳои Душанбе ба берун рехт. Аксари корбарон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам гуфтанд, аз ларзиши сахти бинову ҷиҳози хона аз хоб бедор шуда тарсиданд. Аввалин чизе ки дар ин ҳолат ба зеҳни аксарият меояд, ин тезтар тарк кардани хона аст. Аммо то куҷо ин метавонад бехатар бошад? Ҳамкоронам Зарангези Наврӯзшо ва Шаҳлои Абдулло дар ин бора дар гузоришашон равшанӣ меандозанд. Сокинони ин бинои 18-ошёна дар Душанбе имрӯз дар саҳни он орому бепарво сайру гашту бозӣ доранд. Аммо шаби гузашта бисёре аз онҳо бо тарсу таҳлука аз он берун давиданд. Заминҷунбии шабонгоҳӣ онҳоро ба ваҳм овард. Дӯстӣ Шерхонов мегӯяд, дирӯз онҳо дар хона тӯй ва меҳмони зиёд доштанд. Вақте замин ларзид, ҳама берун баромаданд. Мо шашум ошёнада будем, шав фаҳмидем. Рости гап, дина тӯй доштем, як марака доштем, хобам набудем. Баъд ҳамамон фуромадем ҳам площадкада, ҳама мардум. Барои қоидаи заминларзӣ бояд лифт қати нарай, бояд ҳатман лестница қати бирай. Лестница қати фуромадем, як ним соат дар берун истодем, қариб як соат. Баъд тамом боомадем, хай дигар хобам намебарав. Аксари сокинони шаҳр мегӯянд, ин бор заминларза тӯлонитар ва тарсовар буд. Ҳарчанд дар дили шаб рух дод, сокинони зиёде мегӯянд бедор шудаву ба берун давидаанд. Аввалу хестем ки лустра свет ҷунбидестаҳай. Баъд света дар додум, кӯдакома ҳамаша хезондум, ай хона бировардем берунда. Ҳо, берунда бо камтар хута читар бо вай мекунида, ҳис мекунӣ. Чем хонара бо берун шуда нақстарай. Ба фарқ аз ҳамсояҳо, Гулдаста дар хона монданро беҳтар донистааст. Баландошёна куҷо истодан мумкин аст? Ба худо такка карда шишти. Ҳафтум, ҳаштум фурома лифт тез тез кор кардан гирифт. Фуромадан. Ҳолон ки мумкин нест дар ҳолати заминҷунбӣ лифт савор шуда мумкин нест. Ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, заминларзаи шаби гузашта дар Тоҷикистон осеб ва талафот надошт. Коршиносони он мегӯянд, талоши сокинон барои поин шудан аз ошёнаҳои баланд ҳангоми заминларза ва истифодаи лифт нодуруст ва манъ аст. Ҳангоми заминларза, яъне ки ба лифт савор нашаванд, ҳамчунин дар ҷое ки сутунпоё, ҷое ки сутун ҳаст, дар таги ҳамонҳо, дар таги мизу мизо, яъне ки худашонро аз хатари зарар дидан эмин нигоҳ доранд. Нисбатан хатар кам мешавад? Бале, бале, нисбатан ҳолати ҷароҳат бардоштагии одамон вобаста ба заминларза камтар ба хат гирифта мешавад. Дар ҳолати зарурӣ, ба гуфтаи ин мутахассис, бояд сокинон аз зинапояҳои оҳанине истифода баранд, ки дар баландошёнаҳо махсус барои ҳолатҳои фавқулода пешбинӣ шудаанд. Намояндагони кумита мегӯянд, онҳо ҳафтае пеш дар назди баландошёнаҳои шаҳр барои аҳолӣ омӯзиш барпо карда, ба сокинон қоидаи рафтор ҳангоми заминларзаро ёд додаанд. Чунин омӯзиш дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷараён ёфтааст. Аммо бо ин вуҷуд дар кишвар, ки солҳои ахир баландошёнаҳои зиёди нав қомат афрӯхтаанд, таҳлука ва нигаронии сокинон дар заминларза бештар аст. Дар Тоҷикистон солона садҳо бор замин меларзад, аммо ба гуфтаи мутахассисон фақат 70 ё 80 мавриди он эҳсос мешавад. Дар пайи заминҷунбиҳои шадиди солҳои ахир даҳҳо хона дар минтақаҳои кишвар вайрон шуда буд. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Се созмони мухолифи ҳукумати Тоҷикистон барои қатъи фишору саркӯбҳо, озодии фаврии зиндониёни сиёсӣ ва оғози муколама аз Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, мадад хостанд. Баёнияи ҷунбиши ислоҳот ва рушд, ҷавонон барои эҳёи Тоҷикистон ва ҳаракати ислоҳотхоҳон, ки қароргоҳашон дар Аврупост, рӯзи 3 ноябр ва дар остонаи мулоқоти президенти Амрико бо раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ, аз ҷумла раиси ҷумҳури Тоҷикистон нашр шуд. Қарор аст мулоқот ин ҳафта дар Вашингтон гузарад. Дар ҳоле ки ҳукумати Тоҷикистон будани зиндониёни сиёсиро намепазирад, се созмони мухолиф иддао карданд, ки беш аз 8500 зиндонии сиёсӣ, аз ҷумла рӯзноманигорон, блогерон, вакилони мудофеъ, ҳомиёни ҳуқуқ, уламои дин, фаъолон ва намояндагони мухолифини демократӣ дар зиндонҳои кишвар нигаҳ дошта мешаванд. Рӯзҳои ахир дар пайи барқкушиҳо дар Тоҷикистон сокинони деҳае дар шаҳри Ваҳдат мегӯянд, баъзе рӯзҳо камтар аз ним соат барқ мегиранд. Сабабро онҳо дар фурӯхтани ҳаққашон ба ҷойҳои дигар ё ба истилоҳ лимитфурӯшии мақомот мебинанд. Иддаоеро, ки масъулини шабакаҳои тақсимоти барқ қабул надоранд. Ҳарчанд ба иқрори ин идора гоҳо бо дархости худи сокинон реҷаи барқрасонӣ кам ё зиёд карда мешавад. Ҳамкоронам Иршод Сулаймонӣ ва Барод Юсуфӣ ин мавзӯъро пайгирӣ карданд. Ҳарчанд ин шабу рӯзҳо шикояти аксари сокинони Тоҷикистон аз лимиту бебарқист, бошандагони деҳаи Ҷангалобод шаҳри Ваҳдат шикояти дигар доранд. Риоя нашудани реҷаи маҳдудияти барқ ва ба гумони онҳо фурӯхта шудани ҳаққашон ба корхонаҳои атроф. Охи мегӯм, ки онами динане парер додан ҳамаги 25 минут. Ҳам 25 минут додан, ҳам қати халосид, ине бегаба додан. Яке аз сокинони ин деҳа дар шикояташ ба Радиои Озодӣ менависад, ки 3-4 рӯзи ахир шабона барқро ба ҷои соати 17 соати 21 медиҳанд ва мегӯяд, ки ҳамагӣ 2 соат барқ доранд. Ӯ дар идома навиштааст, идораи барқ бошад лимити ба аҳолӣ муайяншударо ба мини заводҳои гирду атроф мефурӯшад. Яъне коррупсия ҳолати нарасидани барқро боз ҳам душвортар менамояд. Некухам вегай ӯ пеша метавон, ҳозир наметиҳанд, шав наметиҳанд. Сокинон мегӯянд, ба мақомоти маҳаллӣ муроҷиат карданд, вале посух гирифтанд лимит ҳамин аст. Ҳарчанд дар маҳаллаҳои дигар чунин вазъ нест. Чӣ муроҷиат кунем, чӣ накунем, чӣ мегӯянд? Ягон чӣ намегӯянд. Шабакаҳои тақсимоти барқ мавҷудияти ба истилоҳ лимитфурӯширо рад мекунад, аммо мегӯяд дар баъзе мавридҳо бо дархости худи сокинон реҷаи барқрасонӣ кам ё зиёд карда мешавад. Не, ягон воқеат надорад. Агар ягон ҷо фарз кардем, одаме ягон кас даргузарад, шаб бошад, илтимос кунанд, ягон соат барои хотири ҳамун хонае ки мусибат шудааст, ҳамҷо пайваст мешавад. Хеле чӣ нест, мо ахборот рости гап надорем, дар ҷояшам чӣ гап аст, чӣ гап нест. Аз таҷрибаи бо дархости муштариён каму зиёд кардани вақти лимит соли гузашта сокинони чанд деҳаи ноҳияи Рӯдакӣ низ ба Радиои Озодӣ шикоят карда буданд. Имсол ба он шикоятҳо аз шаҳру навоҳии дигар илова шудааст. Дар ҳамин ҳол шикояти сокинон аз риоят нашудани реҷаи додани барқ ё лимит дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ зиёд шудааст. Дар Тоҷикистон аз 23 сентябр ба ин сӯ барқ ба сокинони тамоми манотиқ ба ҷуз шаҳрҳо ва марказҳои вилоятҳо бо маҳдудият дода мешавад, ки умдатан мардум дар як шабонарӯз ҳамагӣ 6-7 соат барқ доранд, яъне субҳ аз соати 5 то 8 ва бегоҳ аз 17 то 21. Вале ширкати Барқи Тоҷик ва ширкатҳои дигари марбут ба барқ то кунун ҷорӣ шудани лимитро расман эълон накардаанд. Ва як хабари дигар ҳам дорем. Раҳбарони вилоятҳои Суғди Тоҷикистон ва Бодканди Қирғизистон 3 ноябр як роҳро дар марзи байни ду кишвар боз карданд. Роҳе ки ҷамоатҳои Зумрад ва Сурхи Исфараро пайваст мекард, қаблан аз миёни деҳаи Қарабоғи Қирғизистон мегузашт. Аммо акнун он бегузаштан аз ҳудуди ин деҳа ду минтақаро ба ҳам мепайвандад. Тафсилоти хабарро дар вебсайти мо пайдо кунед. Дӯстони меҳрубон, барномаи имрӯзро дар ҳамин сонияҳо ба поён мебарем. Сипос барои бо мо будан. Хабару гузоришҳои аз ин бештарро метавонед дар сомонаи озодӣ.орг бихонед. Инчунин аз саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ Инстаграм, Телеграм ва Тиктоку Фейсбук истифода баред. То мулоқоти баъдӣ худро эҳтиёт кунед азизон ва Худо нигаҳбонад.